Сарнавишт филме ки ба зудӣ миёни ҳаводорони синамо мақоми хосаеро пайдо кард. филми мазкур аз рӯи ҳикояи фарёди тақдири рӯзноманигор раҳматулло камолов рӯи авроқ омада аз рӯзгори пурпечудоби ятимдухтаре қисса мекунад ки бо ҳукми тақдир аз падару модараш ятим мемонад ва дар тарбияи амакаш ба воя мерасад. филмноме ки мо навиштем аслан масъалаҳои умдаи зиндагӣ, меҳр, муҳаббат, ҷаҳолат, хиёнат, бетарафӣ, ҷоҳилӣ ва ҳамин гуна амалҳои баъзан вақт носавобро миёни инсонҳо, миёни як хонавода матраҳ кардааст ва ба ростӣ ин саҳна ё сарнавиште ки ман рӯи коғаз овардам ҳамчун як филмнома аслан прототипаш ба забони адабӣ гӯем дар зиндагии воқеӣ хеле зиёд аст. аммо баъзан вақт мо бисёр кам мушоҳида мекунем дар зиндагии воқеӣ. вақте ки дар кӯча ҳастем, дар хона ҳастем, дар бозор ҳастем, ҳамин гуна сарнавиштҳоро бисёр кам мушоҳида мекунем, ҳарчанд ки дар паҳлӯи мо, дар ҳамсоягии мо ҳамин гуна як сарнавишти воқеият дорад. филми мазкур соли 2014 дар таҳияи коргардони тоҷик Муҳаммадрабии Исмоил рӯйнавор омадааст. Нахуст намоиши филм худи ҳамон сол дар қасри ҷавонони ба номи лоиқ Чералии вилояти Суғд дар ҳузури ҳаводорони зиёде доир гардид. агар то бегоҳ кор мекардӣ, аз ин ҳам зиёд пул кор мекардӣ. фаҳмидӣ? Рав. охир гурусна мондам. мақсади мо ҳамин буд ки ҳар нафаре агар тавонад имконият дошта бошад, як дар роҳ монда, як бекасу танҳо, як нафаре ки саробон надорад, ӯро аз нафаре ки дар кӯча мондааст, ӯро агар мо гирем ба тарбияи оилаи худ ва он кӯдак як дар муҳити солим, дар оилаи солим тарбия меёбад ки метавонад дар оянда як оилаи солимро барпо кунад. нақшҳои асосиро дар филм Лутфулло Давлатзода, Ниёзмаҳмад Мусоев, Давлатмоҳи Иброҳим, Зуҳрои Давлатманд, Алифияи Носир ва дигарон бо маҳорати баланди ҳунарӣ иҷро намуданд. Зуҳрои Давлатманд дар филм нақши марказиро офаридааст. Номбурда мегӯяд, интихоб шуданаш дар нақши асосӣ ногаҳонӣ буд. мо як гурӯҳ ҷавонони театри лоҳутики ҳамроҳ дар намоишномаи имтиҳони хатмии студентҳои донишкадаи санъат будем. вақти баъди тамом шудани намоишнома аз театри ҷавонон, дар назди театри ҷавонон ки нашуд, аз театр берун биромадем, дар ҳавлии театр бо коргардони филми Сарнавишт вохӯрдам. онҳо аз ман хоҳиш карданд ки мо дар ҷустуҷӯи ҳунарманде ҳастем ки нақши марказии филми моро бояд бозӣ кунад, лекин мо фикр мекунем ки мо аллакай ёфтем, ин ҳунарманд шумоед. Ниёзмаҳмад Мусоев, яке аз ҳунармандони шинохтаи кишвар ва иҷрокунандаи образҳои марказӣ, андешаҳояшро нисбат ба ҳамсараш дар филм чунин баён намуд. вақте ки ҳамин тиннати инсон бад бошад, ба тарбияам агар ҳазор тарбияшам ти инсон намешавад. бовар кунед, ман намедонам, ман ҳамин хел фикр мекунам, шояд ӯ инсон дар як оилаи тарбия ёфт ки ин дилсӯз набуд, ғами як каса масалан нахӯрд ё ки як каса дастгирӣ накард. ман хаёл мекунам ки ҳамин инсон бояд тарбияи хубам дошта бошад. филми Сарнавишт ифодагари дарди иддаи аз мардум аст ки тақдир онҳоро аз оила ва наздикони худ ҷудо кардааст ва табиист ки чунин қисмат наметавонад ба дилхоҳ нафар таъсир расонад. хати суҷаи филми мазкурро мавзӯъҳои саргузаштӣ ташкил дода, дорои мазмуну муҳтавои баланд буда, як саҳифаи наверо миёни алоқамандони филмҳои ватанӣ боз менамояд. амакҷон! филми мазкур ба рӯи экран омаданаш аз ояндаи дурахшони кинои ватанӣ ва татбиқи барномаи рушди кинои тоҷик барои солҳои 2018-2022 шаҳодат медиҳад. бо дастгирии ҳукумати мамлакат соҳаи синамои тоҷик боз ҳам рушд карда, филмҳои аз ҷиҳати сифат, мазмуну муҳтавои баланд наворбардорӣ карда мешаванд. гӯш кунед бародар, ҳамин хона хонаи шумоам ҳаст. ҳар вақте метавонед омада хабар гиред. илтимос монед ҳамин кӯдак ба ихтиёри худаш зиндагӣ кунад.